яке аз машҳуртарин ширкати шинохтаи ҷаҳон Apple. Логои ин ширкат барои чӣ себи газида шудааст? Кадом сирри торикро намояндагӣ мекунад? дӯстони гиромӣ, барои пешрафти шабакаамон тугмачаи дӯстдоштанро зер карда обуна шавед ва ин наворо дар барномаи имомубодила ёин ки паҳн кунед. логои ин ширкати шинохтаи машҳури ҷаҳон яъне себи газидашуда бо ҳикояи пур аз сир дар асоси ҷанги дуюми ҷаҳон аст. яке аз олимони машҳур Алан Туринг дар вақти ёфтани пароли энигма ки аз тарафи олмониҳо истифода мешуд. киштиҳои зеризаминии олмон дар мавқеи душвор қарор дорад ва бомбаҳои олмон дар Лондон кор намекунанд. бо вуҷуди ин ҳама, риёзидони машҳур Туринг ки ҷараёни ҷангро тағйир дода буд, ҳамҷинс буд ва дар ҳуҷраи донишгоҳ бо донишҷӯи худ дида мешавад. дар он замон тибқи қонунҳои Бритониё ҳамҷинсбозӣ гуноҳи ҷиддӣ буд ва ба Туринг ду алтернатив пешниҳод карда шуд. яке аз онҳо ба ҳабси дарозмуддат маҳкум шудан, дигараш бошад ба табобати дорӯӣ оғоз кардан. Туринг ба ҳарду роҳ худдорӣ карда наметавонаду ва заҳре ки як қатрааш одамро мекушад гирифта дар даруни як себ ҷойгир карда себро истеъмол мекунаду мемирад. дар бари ҷасади Туринг танҳо як себи газидашуда ба чашм мезанад ва ин ҳикоя ба ширкати Макинтош хеле писанд меояд ва қарор медиҳанд он себро лого кунанд. аммо онҳо дар бораи ин мавзӯъ сухан накарданро интихоб мекунанд. дӯстони азиз, дастгирии шумо хеле муҳим аст. дастгириро дареғ надошта дӯстони худро низ даъват кунед то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.